ассалому алайкум бордуруд. Салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷиқ. Хуш омадед ба канали Ҳафта Душанбе. Ва дӯстони азиз, инак мо қарор дорем дар мошинбозори шаҳри Душанбе омадем то навор кунем ки шумо аз нарх навои мошинҳо бохабар шавед. Дастгирии моро фаромӯш накунед бордуро. ҳатман лайкҳои беплав занен. Нафарои толо меҳмон ҳастед, хоҳишмандам подписатсия кунед. ва бордурои азиз, шумо дар чӣ навъи мошин лозим мешавад ҳатман нависонед. мо ҳатман аз даруни ҳамин мошинбозор навор карда баҳри шумо пешниҳод мекунем. рақамҳои ватсапа дар зери навор мемонам. агар ягонтон мошини дастирошин дошта бошед, ба мо муроҷиат кунед. иншоалло дар навори баъдина реклама мекунем. инак навори имрӯзаро сар мекунем. тамошои бо фароғат ба хайре ки шумо хоҳонем. марҳамат бордурои азиз, мошини навбатии мо Toyota Vitz. соли бариш мошин 2007 соли бордуро. мошина ҳуҷҷатош то моҳи декабра муҳлат дора, утилизатсия шидагиай. мотор боша як мошинча камера содай. марҳамат ҳолати пеш мошина бордуро тамошо кунед. ҳолати диска балонош бордуро, дискаҳои простой, балоно 60-70%. марҳамат ҳолати краскаи мошина тамошо кунед. краскаш соза бордуро, камди ҳам надора. нархи охиронаш бордуро 53000 сомон мегӯяд, дигари дар арзон намешавад. нархи мақсад 53000 сомон, нархи дастрасай. дигари дар арзон намешавад бордуро. марҳамат занг занед. марҳамат ҳолати нишастгоҳашро тамошо кунед бордуро. кожни салон бордуро, чихоли кожни задагиаша мошинча хай чихоли ки дар навор дидесен, состояние мошин созай. дарои қафо электропакети бордуро. марҳамат салони пеши мошина тамошо кунед. марҳамат монитор дорад дӯстони азиз. коробкаи автомат бордуро. ногуфтан омад чихоли ки ихтом бисёро автоматик дархост мекардед баҳри шумо. чихоли ки гуфтум бордуро, нархаш 53000 сомон, нархи охирон шаид дига арзон намешавад. рақамҳои телефони якка бугаканоса 905 86 92 92. ватсап дори якка? ватсап ҳам дорам. марҳамат занг занед, ҳатман аз они канали мо салом фиристед. марҳамат бордурои азиз, любителои хечбек баҳри шумо боз як хечбеки дигар Астраев. соли мошин бордуро 97 солаи мошин бордуро, утилизатсия дорад, солона ҳуҷҷат, дузишвориш бензин газ. марҳамат бордуро, ҳолати мошина тамошо кунед. ҳолати пеш мошина. марҳамат ҳолати дискабалоно яглая хела, дискои рамашка бордуро. марҳамат краскаш бордуро, навай чихели ки дар навор дида мешавад. марҳамат ҳолати қафои мошина тамошо кунед дӯстони азиз. марҳамат ҳолати тараф. ҳозир салони қафоро нишонтон метавонам. марҳамат ҳолати салони қафои мошина тамошо кунед бордуро. салон лата салон. марҳамат салони пеши мошин 43 таш мега. ду дари пеш электропакети бордуро, коробка бошад, механика, монитори андроид часбондагӣ, магнитофон дорам, мехона, кондитсионер, печкадор, коробка бошад, механика. дӯстони азиз, мошин бордуро 372000 километр гаштагӣ ҳастад. марҳамат тамошо кунед бордуро. задни камера. марҳамат бордуро, ҳолати мотори мошина тамошо кунед. мотори 1.6 модул ABS дор. марҳамат ҳолати чашкошро тамошо кунед. чашко барид парид надорад дӯстони азиз. марҳамат ҳолати фартуки пеш 43 так яка. нақша бордуро 43000 сомон мега, бо муомилаи хубам дорад. рақамҳои телефон такаб зака 989 22 22 72. ватсап дори? ватсап ҳам дорам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт. марҳамат бордурои азиз, чихели ки дар комментарияҳо Toyota Fielder дархост мекардед, баҳри шумо ятаи лайк ҳам мезанем ва оз мошинчаро абзор мекунем. марҳамат бордуро, мошина соли баришаш 2015 солай, мотор боша 1.5 гибридӣ. марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунед дӯстони азиз. марҳамат ҳолати тараф. мошина бордуро краскаш соза, чихели ки дар навор дида мешавад. марҳамат дискоҳо простояи бордуро, калпак задагиаша, балоно 60-70% бигем, хато намекунем. марҳамат краскаи мошина бордуро тамошо кунед. краскаш соза, ягон сарапина надора. марҳамат ҳолати тарафи мошин. тонировкаш солонаи утилизатсия дора, ҳуҷҷат надора. марҳамат мошинча клёнка печ кардагӣ тайёрай. дарои қафо боша электропакет. марҳамат дӯстони азиз, ҳолати пеш мошина, ҳолати салоншо тамошо кунед. 4 дари пеш электропакет дӯстони азиз, як тарафа мултирул. монитор дорад дӯстони азиз, монитор родной, климат контрол, хулос коробка бошад автомат. марҳамат тамошо кунед. старт стоп надорад дӯстони азиз. мошинча мега вагонай.
регировка ба краём дорад дӯстони азиз. нақша чанд гуфти ака? нақша бордораи азиз 110,000 сомон мега бо савдои хубам дора. рақамҳои телефони ака 960 24 57. ватсап доред ин номро ака? ватсап ҳам дора. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. марҳамат бордораи азиз, чиқале ки дар комментариҳо аз раҷистидан дархост мекардед баҳри шумо. соли бароиши мошини дӯстони азиз 10,000 сола мотор боша 1.16. мошин бордоро ҳуҷҷат надора, ҳуҷҷати солона надора, утилизатсия дора. бензини холӣ. марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунем бордоро. марҳамат ҳолати диска бално дӯстони азиз. диско простояй, калпак задагай. марҳамат бално 70-80% бигем, хато намекунем. краскаш бордоро созай. краскаш ягон сарафина надорем, бампери қафо камтарак. инҷаш кафидагай бордоро тамом. чиқале ки хитон данавор дидестен дӯстони азиз. марҳамат ҳолати ин тарафа тамошо кунем. чиқале ки бисёртон менависен аз шаҳри ғарбӣ ки ягонта астраҷимон ина бордоро баҳри шумо. марҳамат ҳолати салони қафои мошин. мошинча клёнка печ. мегзарем ба салони пеши мошин. марҳамат салони пеши мошинро тамошо кунед. хулоса эга бордоро мошинчара дидари пешаш электропакетай, магнитофон дорад, печка дорад дӯстони азиз. марҳамат тамошо кунед. коробка бошад механика. зажигани кушидагия бордоро гарён мебуд, пробегш ҳам мегуфтам то мутаассифона кушидагия. нахира чанд гуфти ҳоҷӣ? нақша чанд гуфти ака? 55 нақша бордораи азиз 55,000 сомон мега. ҳатман аз номи канали мо гап занед, иншоалло муомилаи хубам мекунам. рақамҳои телефонта гап зад ака? рақамҳои телефонта гап зад ака? 960 24 57. марҳамат занг занед, ҳатман аз номи канали мо салом фиристед. марҳамат бордораи азиз, любителои зефира баҳри шумо. зефираи опс лайкорам мезанем, бордоро моро дастгирӣ мекунем, ози мошинчаро абзор мекунем. соли бароишаш бордор 2005 сола мотор боша 1.8 қабрға бензини холӣ. марҳамат бордоро ҳолати пеши мошина тамошо кунед. краскаи мошин бордоро навай, чиқале ки дидестен краскаш созай. марҳамат ҳолати дискабалонашо тамошо кунед. 4 дискабалон яклай ахира дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, ҳолати тарафшо тамошо кунед. мошинча бордоро утилизатсия ҳуҷҷат ҳамаш солона қоидавӣ. марҳамат ҳолати қафои мошина тамошо кунед. мошин бордоро айчот баровардагӣ, транзит кардагӣ тайёрай. марҳамат ҳолати қафои мошина тамошо кунед. ҳолати салонша сетарафа сиденӣ. барои такси беҳтарин мошинча. марҳамат тамошо кунед дӯстон. мегзарем ба салони пеши мошин. марҳамат бордоро ҳолати салони пеши мошина тамошо кунед. гировка боковой, климат контрол дорад дӯстон. коробка бошад механика. марҳамат тамошо кунед. нақша чанд гуфти ака? 88,000. хоб бордораи азиз, нақша боша 88,000 сомон мега. муомила дора? муомиларам дора. рақамҳои телефон 93 430 3102. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. марҳамат бордоро, чиқале ки дар комментариҳо дар ватсап менависен ки ягонта Opel Vectra амон ина бордоро баҳри шумо. кузови хечбеки бордоро моторш боша 1.6 бензин холӣ ая? бензин газ бордоро мошин утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонарам дора. марҳамат бордоро ҳолати пеши мошина тамошо кунед. ҳолати ин тараф капотш бордоро камтарак камудӣ дора, краска талабай, краска кардан дар корай ва он парогошам камтар пусидагӣ дора дӯстони азиз. дигар ҷош созай. марҳамат ҳолати дискобалонаша тамошо кунед. мошин бордоро утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонарам дора. мошин чиқале ки данаҳор дида мешавад, камтарак краскаш камудӣ дора дӯстони азиз. дигар ҷош мега созай чашкиёш мақсад, дигар ҷош ягон камудӣ надора. кузови хечбекиш дӯстони азиз. марҳамат ҳолати салони қафоша нишонтон метам. марҳамат салонро тамошо кунем бордоро. чиқале ки бисёртон дархост мекарден чиста бордоро баҳри шумо. дарои қафо боша рӯшноя дӯстони азиз. марҳамат салони пеши мошин салони пеша нишонтон метам. марҳамат салонро тамошо кунем бордоро. коробка бошад механика. хулоса магнитофон дорад. магнитофонш мехона,
печка ҳамаш қоидави. Мошин бордро 23000 километр гаштагӣ аст. ай мерседес бераш чанд финаш 18 та гуфти? нақша бордрои азиз 18000 сомон мега, бо камтар муомиларам дора. рақами телефон та гап зака 554 00 02 WhatsApp ҳам дори ака? ҳамин номер. Бё WhatsApp тан гап зака. рақамои WhatsApp бордро 935 0101 марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт кунед. марҳамат бордрои азиз, мошини навбатии мо Kia K7 фул комплектатсия бордро, хеле мошино кам меғалта. соли барӯшаш 2014 ҳам солаи бордро, мошин утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонарам дора, танировкарам дора. мошин бордро лубои наворота дора, ҳамаш кор мекунад. партроникам дора бордро, партрони пешқафо. краскаи сипсиё дӯстони азиз, мотор боша 24 бензини холӣ. марҳамат бордро ҳолати пеш мошина тамошо кунед. марҳамат ҳолати ин тараф. марҳамат ҳолати дискабалон, дискои престиж 4 дискабалон, якла ахира. балоно бордро резино 60 70 80% бигем хато намекунем. марҳамат бордро ҳолати ин тарафи мошина тамошо кунед. ё бисмиллоҳ. пеш қафо парктроин дорад дӯстон, Kia K7. марҳамат бордро ҳолати салони қафои мошина тамошо кунед. кожни салон дӯстони азиз. айҷа бордро регировка мешава, музика пӯзика. марҳамат тамошо кунед ҳолати ин тараф. мошин бордро нав дро овардагӣ. айкаре овардагӣ бордро. марҳамат регировка бакаҳои дутарафа мултирул, коробка бошад автомат, климат контрол, монитор радной дӯстони азиз. хулоса сидени лифт, абдуф сидени, охлаждани сидени, хулас мошинча бордро ҳамаи наворота дора. датчик паласарам дора бордро. марҳамат тамошо кунед. нақша бордро 130000 сомон мега, бо иншоалло муомилаи хубам мекуна. варианти алиширам ҳастай. номери телефонта гап затага 987 13 37. WhatsApp дори якадай номер? WhatsApp ҳам дора. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед.